қимати баланди сабзиҷоту маводи хӯрокаи дигар ин муштариро асабонӣ кардааст ки тоҷиронро ба риояти инсоф даъват мекунад. сайли сокини душанбе бознишастааст ва аз шунидани нархи қаламфури булғорӣ ки 80 сомонӣ шудааст ба ҳайрат афтод. нархҳо беҳад қиматае. ами кам тарак назорат кунанд арзунӣ. охи 160 сомон пенса мегирем. чӣ бигиримаш, чӣ бихоримаш? дар рамазонае, моҳи шарифи рамазонае. ҳичи дига не. Чӣ қимат аст масалан? балгари 80 сомон, бодринг 25, 30 сомон, помадир 30 сомон. ҳама. як гашниз 1 сомон ае, я укроп 1 сомон ае. инсоф нест охе э мусулмоно. о биёй чиба намеои гап зани 5-6 кас шавем? биёи? қимати сабзиҷот ба мисли помидору бодиринг аз 25 то 30 сомонӣ расидааст ки дар тоҷикистон ғайриоддӣ ба назар мерасад. нархи дигар маҳсулоти ниёзи аввалия низ ба гуфтаи сокинон гарон шудааст. қиматҳо дар бозорҳои душанбе ва дигар гӯшаҳои тоҷикистон мисли ҳамеша бо фарорасидани моҳи рамазон боло мераванд, чун тақозо ба он зиёд мешавад ва ин болоравӣ пеш аз ҳама барои фақирону камбизоатон дарднок аст. шумо бештар чӣ мехаред? мо асоси ҳамон магазини ҳукуматӣ кам мегирем, 1 кило макарону бринҷа мехарем. сокинон аз фурӯшандаҳо гила мекунанд ки нархҳоро худсарона боло мебаранд, вале тоҷирон мегӯянд касе аз пеши худ ва бедалел қиматҳоро боло намебарад. аммо бар асоси гузориши барномаи озуқаи созмони милал, нархи маводи сӯзишворӣ аз ҷумла бензину солярка дар тоҷикистон дар муқоиса бо ҳафтаи гузашта бетағйир боқӣ мондааст. гилаву шикояти харидорон дар ҳолест ки ахиран додситони кул гуфт соли гузашта 121 тоҷир ва афроди масъулро барои беасос боло бурдани нархи маҳсулот ба ҷавобгарӣ кашиданд. намояндагони бозорҳо мегӯянд нархҳоро танзим мекунанд. тамоми намуди маҳсулоте ки ба бозор ворид мешавад аз тарафи нозирони нарх пурсида мешавад, бо кадом нарх ту ба бозор ворид мекунӣ, бо кадом нарх ба фурӯш гузошта мешавӣ. агар дар ҳолати ба нархи имрӯза ба талаботи мо маҳсулоти ворид мекардаи вай моро қонеъ накунад ва тибқи мониторинги мо гузарондему ин нисбат ба мо ин маҳсулотҳо ҳамин фурӯшанда нархи хеле зиёд гуфтааст. мо воридоти он на ин ки фурӯши он воридоти онро дар бозор манъ мекунем. ба гуфтаи иқтисодшиносон захираи ками маҳсулоти ғизоӣ метавонад яке аз сабабҳои дигари болоравии қимати сабзиҷот бошад. ҳамин сол сардӣ сахт буд. аз сабаби сардӣ боло рафтанаш читаве ки иттилоъ дод тоҷик матлубот 15-20% захираҳои маҳсулотҳои озуқавор чӣ картошка, чӣ пиёз, чӣ сабзӣ ҳамаи онҳо талафот шуданд, яъне ки вайрон шуданд. гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд барои аз байн бурдани оқибатҳои он. ҳар сол то мобайнҳои то дуюм ҳафтаи моҳи апрел ҳамун захираҳоро дар бозор мемонад ва ба фурӯш мебуроварданд. маҳкумотҳо ино ҳамаша медонанд ҳама гап инҷа чӣ гап шудааст, чӣ шудааст. сокинони тоҷикистон ҳар сол аз афзоиши нархи молу маҳсулот дар арафаи моҳи рамазон ва дигар идҳо гила мекунанд. иқтисоддонҳо мегӯянд то замоне ки ҳукумат шароити сахти соҳибкории хурдумиёнаро дар тоҷикистон осон накунад, фаровонӣ ва қиматҳои мӯътадил дар бозорҳоро намебинед ва ҳар сол ҳам даъватҳо ба инсофу аз худотарседро мешунавед. гузорише ки ҳоло дидед чӣ хел буд? маъқул шуд ё нашуд? мехоҳед ки аввалин шуда гузоришҳои моро бинед? пас ин тугмаро пахш кунед ва обуна шавед. шумо аввалин бинанда хоҳед шуд.